То. Салом алейкум. Ҳамин банкомату ба карта российский пул гирифта мешавад? Ҳичи гуфта наметавонӣ ба карт. Шумо наметавонед. Не, Сбербанк айку. Мумкин процент хати бигирӣ. А процент қати ҳам хуб бишава виза. Ай ма картам виза не ҷана истага виза. Бисмиллоҳир роҳманир раҳим. Ина биё. Чӣ кор кунам? Келаш там. Банкомат ба тоҷики Русия. Биё картамо Русия ба Русия. Пин-код. Пин-код пардохт. Баланс. Изменение пин-код, лимит, карта назад. И выдача наличие. А? Процент намегира бо. Намедонам. 30-40% У мегира. банкомат отсутствует чековая лента, вы хотите продолжать операцию. Си чё кадай? 30-40% мегира, хана аз чай. Боз мебинем, харош. Короче, мо 500 сум дар шуд мондорем. Шанс меша 500 сум. Хайна 50 сум биё снимать кунем примерно, да? Наличие. 50 сум медода бошамо. Ва комиссияш як ҷо мефаҳмем. Ола бош, ҳозир Чек наметим меган. наметем. Не. Ба экран. Пожалуйста, возьмите карту, пожалуйста, возьмите деньги. Кани деньги? Ого. Ана. Нишида скоро ака, хай бо ёрдами худат ки гуфти. Ҳеч гап не ака. Ай клуби чи? Не, шава. Телаш ти меги? Мегин тилаш гирифт. Ёд гирифт аген, а? Клуб.